чандин сокини манотиқи Тоҷикистон аз ҷумла шаҳри Исфара аз он шикоят доранд ки мақомоти интизомӣ онҳоро боздошт карданд то фарзандонашонро аз муҳоҷират баргардонида ба артиш фиристанд. бархе онҳо мегӯянд аз 1 то 3 рӯз дар боздошт буданд ва баъзеҳо ҳам ҳанӯз раҳо нашуданд. мақомот қазияро расман шарҳ надоданд, аммо як ҳамсӯҳбати радиои озодӣ гуфт мақомот танҳо ба волидон мефаҳмонанд ки фарзандонашон бояд бар асоси қонун ба артиш бираванд, на чизи бештар аз ин. маъракаи даъвати ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ ки ҳамасола 2 маротиба баҳору тирамоҳ сурат мегирад, ин мавсим фардо 1 октябр шурӯъ мешавад. ҳар дафъа бо оғози мавсим ҷалби ғайриқонунии ҷавонон ё худ облава садо медиҳад. барои баъзе таҳсил дар донишгоҳ ва ё муҳоҷирати корӣ роҳи халосӣ аз хидмат дар артиш шудааст. дар чунин шароит нақшаи даъват ба артиш на ҳамеша сари вақт иҷро мешавад ва ба қавли ҳомиёни ҳуқуқ мақомот аз ҷалби маҷбурӣ ё облава кор мегиранд. бино ба иттилои расмӣ теъдоди афроди синни даъватӣ дар Тоҷикистон беш аз 600 000 нафар ҳисоб шудааст ки 150 000 нафари онҳо аз хизмат расман озоданд, яъне ё писари ягонаи хонаводаанд, беморанд ё имтиёзи дигаре доранд. тобистони имсол ҳам гуфта мешуд ки бархе аз ширкатҳои фурӯши чиптаҳои ҳавопаймо барои онҳое ки синни хидмати ҳарбӣ ҳастанд чипта намефурӯшанд, вале баъдан ин хабарҳо тасдиқи худро расман пайдо накард.